Кӣ ба шумо ошиқ аст? Баъзе вақтҳо шумо худро танҳо ҳис карда, дар бораи муҳаббати ҳақиқӣ орзу мекунед. Эҳтимоли бузург мавҷуд аст, ки шояд касе аз шиносҳоятон ба шумо ошиқ бошад. Агар кӣ будани он шахсро донистанӣ бошед, ба шумо кифоя аст, ки ҳамагӣ ба ин ҳафт савол ҷавоб диҳед. Ҳар як ҷавобатон ба шумо миқдори холҳоро медиҳад, ки дар охир бояд ҳисоб кунед. Аз ҳамин сабаб ба дастатон калкуляторро гиред. Якчанд дақиқа пас кӣ будани маҳбуб ё маҳбубаатонро мефаҳмед. Якум савол: худро бо як калима эзоҳ кунед. Варианти А: меҳнатдӯст, варианти Б: хоксор, варианти В: боваринок, варианти Г: саргузаштдӯст. Барои ҷавоб додан ба савол 10 сония вақт доред. Бисёр фикр накарда ҷавоб диҳед ва дар хотир доред, ки ҷавоби шумо бояд самимона бошад. Ана акнун қисми математикӣ. Агар шумо худро меҳнатдӯст ҳисоб кунед, 10 хол. Агар хоксориро интихоб карда бошед, хол намегиред. Барои варианти В 20 хол ва барои варианти Г 30 хол. Дуюм савол: вақти зиёди худро дар куҷо мегузаронед? Варианти А: дар хона, варианти Б: дар ҳар ҷо, варианти В: бо дӯстонам, варианти Г: дар ҷои кор. 10 сонияи шумо тамом шуда истодааст. Тезтар ҷавобатонро интихоб кунед. Ана акнун мебинем, боз соҳиби чанд хол шудаед. Дар хона шиштанро дӯст доред, 30 хол, дар ҳар ҷо вақт гузаронед, нол хол, ҳама вақт бо дӯстон бошед, 20 хол, агар умратон дар кор гузарад, 10 хол. Сеюм савол: агар ба ёрдам эҳтиёҷ пайдо кунед, аввал ба кӣ занг мезанед? Варианти А: ба аъзои оила, варианти Б: ба дӯсти наздик, варианти В: ба он касе, ки ба шумо наздик ҷой гирифтааст, варианти Г: ба ҳамсоя. 10 сония зуд ба охир мерасад, ҳаракат кунед. Инак холҳоятонро ҷамъ кунед. Варианти А: ба аъзои оила, нол хол, варианти Б: ба дӯсти наздик, 20 хол, варианти В: ба он касе, ки ба шумо наздик аст, 10 хол, варианти Г: ба ҳамсоя, 30 хол. Чорум савол: кадом фаслро зиёдтар дӯст медоред? Варианти А: зимистон, варианти Б: баҳор, варианти В: тобистон, варианти Г: тирамоҳ. Боварӣ дорам, ки ин саволи аз ҳама осонтарин буд. Ана акнун холҳоятонро мебинем. Дӯстдорони зимистон 20 хол мегиранд, ё ин ки агар шумо ба баҳор ошиқ бошед, хол намегиред. Агар тобистон ҳеҷ гоҳ тамом нашавад гӯед, 30 хол ва дар охир тирамоҳи зарин ба шумо 10 хол медиҳад. Саволи панҷум: дар вақти холӣ бо чӣ машғул мешавед? Варианти А: бо омӯзиши ягон чиз ё хондан, варианти Б: бо шопинг, яъне бо харидкунӣ, варианти Б: бо суруд хондан, яъне сароидан, варианти Г: тамоман дигар чиз. Агар шумо сурат кашиданро ё ин ки футбол бозӣ карданро дӯст доред, варианти Гро интихоб кунед. Интихобатонро карда шуда бошед, ана акнун холҳои худро қуш кунед. Варианти А: агар шумо омӯхтанро дӯст доред ва ҷустуҷӯи илм бошед, ба шумо 20 холи аслиро тӯҳфа мекунем. Варианти Б: пул сарф карданро дӯст доред, 10 хол. Варианти В: агар шумо булбулак бошед ва дар ҳар ҷо сароиданро дӯст доред, 30 хол. Варианти Г бошад, хол намегирад. Саволи ҳафтум: вақти зиёди худро бо кӣ мегузаронед? Варианти А: бо ҳамкорон. Варианти Б: бо дӯстон. Варианти В: бо оила. Варианти Г: бо бегонаҳо. Варианти А: ҳамкоротон ба шумо 10 хол. Варианти Б: дӯстонатон ба шумо 20 хол ва варианти В: оилатон ба шумо 30 хол медиҳанд. Варианти Г: бегонаҳо бошад, ба шумо хол намедиҳанд. Беҳтарин, саволҳои мо ба итмом расид. Ана акнун бояд холҳои ба даст овардаатонро ҳисоб кунед. Инак кӣ ба шумо ошиқ аст, ошкор месозем. Аз 0 то 50 хол. Ишқи аввалини шумо. Шумо пеш фикр мекардед, ки ишқи аввалинатон ба шумо тамоман аҳамият намедиҳад, аммо вақт ҳама чизро иваз мекунад. Акнун шумо ба шахсе табдил ёфтаед, ки ба худбоварии баланд доред. Инро ӯ албатта дарк мекунад ва то ҳол шуморо фикр дорад. Аз 60 то 100 хол. Ҳамсинф ё ҳамкоротон. Анакнун маълум шуд, ки аз ҳамкорҳоятон касе ба шумо ҳисси фарқкунанда эҳсос мекунад. Ин албатта бесабаб нест, чунки шумо чунин шахсест, ки ба зудӣ аз қалби инсонҳо ҷой ёфта метавонед ва ба боварии онҳо сазовор мешавед. Аз 110 то 150 хол. Дӯсти беҳтарини шумо. Шояд ин ҷавоб шуморо дар хайрат гузошта бошад, чунки он шахс барои шумо танҳо дӯст аст, вале он беҳуда шуморо дӯсти наздик намешуморад ва дар шумо чунин хислатҳоро ёфтааст, ки дар каси дигар нодида бошад. Аз 160 то 210 хол. Ҳамсояи шумо. Агар шумо аз нигоҳи ҳамсояи худ ҳеҷ чизро нафаҳмида бошед, маълум аст, ки беэътибор будаед. Шояд чунин хислати шумо ӯро ба худ ром карда бошад.